дар маросими ҷанозаи сокини деҳаи ёрӣ собиқадори соҳаи мактабу маориф Ашёрбой Ҷумъаев мардуми зиёд ҷамъ омада буданд ва ин худ далел аст ки ин марди ҳалиму хоксор ҳамеша шарики ғаму шодии ҳамдеҳагон буд. дар маросими ҷаноза суханони самимӣ зиёд гуфта шуданд нисбати ин омӯзгори шинохта. инсоне ки баробари таълиму тарбияи фарзандони деҳа ҳамчунин дар вазифаҳои роҳбарӣ аз ҷумла директори мактаб, ҷойнишини раиси ҷамоат ва ғайра адои вазифа дошту хислатҳои ҳамидааш ӯро маҳбуби дилу дидаҳо гардонида буд. устод Ҷумъаев Ашёрбой шахси поквиҷдону хоксор, меҳнатдӯсту ғамхор, аз ҳама муҳим меҳмондӯсту меҳмоннавоз буданд. хотираи неки устоди зиндаёд дар дили ҳамкасбону шогирдон, умуман онҳое ки он касро мешиносанд абадӣ хоҳад монд. ман аз номи ҳукумати шаҳри Панҷакен, шӯрои собиқадорони ҷанг ва меҳнати шаҳри Панҷакен шахсан худам ба хешу таборони устоди зиндаёд марҳум Ҷумъаев Ашёрбой таъзия баён карда сабри ҷамил мехоҳам. инсонҳо зиёданд ки ба олами хамӯшон рахти сафар бастанашон панд аст барои дигарон. панд ба он маънӣ ки зиндагӣ бояд ана ҳамин тавр хоксорона ва пурмаънӣ бошад, яъне ки онҳо аз дида рафтаву вале абадӣ дар қалбҳои мардум ҷой мегиранд ва ҳақ ба ҷониби бузурге ки дар ин маврид фармуда: баъд аз вафот турбати мо дар замин маҷӯй, дар синаҳои мардуми ориф мазори мо. ёдатон ба хайр устоди азиз, равонатон шоду манзили вопасинатон аз нури Парвардигори якто пурнур бошад.